ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Don TJ. айни замон дар 46 микрорайон қарор дорем. Дар инҷо чораҳаи 46 роҳ ба сӯи мост 46 микрорайон ва дар ин тараф бошад роҳ ба сӯи бозори Саховат ва аз ин тараф роҳ ба сӯи калитсибои дӯстӣ Мардом. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар дуюм ошёнаи мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 12 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар дуюм ошонаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, коридор ва даромадгоҳ. дӯстони азиз, хона таъмири хуб дорад, таъмирашам нав мебошад, бо ҳамаи чизо чорааш фурӯхта мешавад. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шуруъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, дар бино отопления гузарондагӣ, мошинаи ҷумашӯӣ ва кондитсионер кор мекунанд. дӯстони азиз, меистанд. хона таъмири зебо дорад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. тирезаҳояш раҳи калонро нигоҳ мекунад. чораҳаи 46 микрорайон. дар инҷо балкон мебошад дӯстони азиз ва худи чораҳаи 46 дӯстони гиромӣ. ман ҳамин чораҳа мебошад. минтақаи беҳтарин, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст дӯстони азиз, аз ҷумла якчандто мактабҳо, садикҳо, донишгоҳҳову донишкадаҳо, боғи фирдавсӣ ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. бо транспортам умуман мушкил нест. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ҳамон хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳоҷатхона термикс ҳаст ва ошхона дӯстони азиз яхдон кор мекунад. инҷо ҷои плита, инҷо бошад ҷои мошинаи ҷумашӯӣ. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ, 50 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Don TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, духонага 52 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. назди роҳи калонда ҷойгир аст. тирезаҳояшам раҳи калонро нигоҳ мекунад. марҳамат дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.